Алейкум, я бародар, S21 Ultra камера гуфт, ина S21 Ultra, бародар, телефон 105 хеле бениҳоят навай, телефон чёткий. Баъд ина чӣ хеле десен, вообще хит намекунӣ, дем сортай. Телефон 105 пачка 1,5 ҳазор сомонай. Samsung Galaxy S21 Ultra, ина камераошам озим. Я бародар гуфт, кам камераша, камера куз, камераша, ина камера, ина камерашам, бародар, чёткий, пеш ақиб камераш зур аст. 105 пачка, нархиш 1,5 ҳазор сомонай, бародар. S21 Ultra дуюм сортаи, дуюм сортай, сортои зур шанек, бародар, ина тамошо ки, 1,5 ҳазор сомон, любой ҷои Тоҷикистон, бародаро, доставка бепулай. Кадом, бародаро, алиш кадан, алишида, бародаро, ай пеш мин, алишида ай пеш гап мезанем. Даиш Samsung Galaxy S23 Ultra, иш S23 Ultra, нархиш 11,5 ҳазор сомонай, иам пачкай. Бо ина S21 Plus дорем, бо S21 дорем, iPhone 14 дорем, ина, бародар, iPhone 13 дорем, iPhone 12, iPhone XR ё 50 то овардагем, ина пачка, пачка салафан печа 50 то овардагем, бародаро, ина я 30-та, 25 тагаш мондаги, бародаро, ина марҳамат, тамошо кунед, любой хе телефон ҳаст, бародаро, магазини акай Сепон ози ай ҳам ай дуконо да, бародаро, 400 сум, 500 сум ҳам арзон метавам. Шумо телефони задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ биёред, болои сумтен телефони пачка, пачка, бародаро, ина марҳамат, тамошо кунед. Номерои мо 907 89 18 18. Бародари Тикток, ман шуморо чӣ гуфтанем? Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон», Ютуб дам канал дорум, дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанед, дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе». Дар панои Худо бошед, бародаро, марҳамат. Ина, бародарои ғариб, кадомитон мехарен, доставка любой ҷои Тоҷикистон бепулай шуд. Нигоҳ кунед, ина, марҳамат.